Ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар молодёжни яъне назди театри ҷавононда қарор дорем. Аз ин тараф цирк, дар инҷо бошад худи театри ҷавонон, супермаркети Овар, дар инҷо мактаби 28 ва дар ин тараф беморхонаи Истиқлол. Хонаи имрӯзамон дар 11-ум ошонаи мана ҳамин бинои новостройка ҷойгир аст. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Дар бино сета лифт аст. Якум, дуюм ва сеюм лифт. Сеюм лифт аллакай пайваст кардагиан дӯстони азиз кор мекунад ва барқ, обро ҳамашро гузарондагӣ пайваст кардагиан. Мана ҳамин хонаи фурӯшӣ мебошад. Хонаи фурӯшии имрӯзамон ду хонага бо масоҳати 63,4 метри квадратӣ дар 11-ум ошонаи бинои новостройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ва дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. Хона полноценни духонага мебошад дӯстони азиз, яъне ошхонаш ҳам треза дорад, ҳарду ҳуҷраи истиқоматиам треза дорад ва трезаҳош тарафи раҳи калон нигоҳ мекунад. Бениҳоят манзараи хуб аст. Дар инҷо теғизона яъне ҷои кондитсионер. Хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, назди молодёжни театр, театри ҷавонон. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, садикҳо, супермаркети Овар, беморхонаи Истиқлол ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳаст. Минтақаи беҳтарин мебошад. Ва чӣ хеле ки мебинед, қума аллакай баровардагиан дӯстони азиз. Ва ин ошхона яъне кухни мебошад. Трезаи панорамӣ дорад, яъне аз потолок то пол ва мана ҳамин гуна манзараи зеборо дида мешавад. Бениҳоят манзараи зебо. Бино назди роҳи калонда ҷойгир аст. Трезаи хонаем раҳа нигоҳ мекунанд дӯстони азиз. Нархи хона бошад 465 000 сомонӣ, 42 000 доллар. Боз савдо мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Рақамҳои Россия WhatsApp доранд. Марҳамат дӯстони азиз, полноценни духонага дар минтақаи беҳтарин. Ва ба ҳамин навор ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки муроҷиат кунед. Мана ҳамин минтақаи хуб. То боздид барори кор. Худо нигаҳбон.